дар бозии марказии даври шашуми чемпионати Тоҷикистон миёни футболбозони то 15 сола тимҳои ду мактаби футболии шаҳри Душанбе, дастаи сорокомпанияи мактаби махсуси варзиши захираи олимпӣ ва мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи локомотиви шаҳри Душанбе доир гардида бо ҳисоби 3-2 ба суди соҳибони майдон поён ёфт. қисми аввали нерӯсанҷии дастаҳо бо ҳисоби 1-1 мусовии хотима ёфт. дар пайти аввал аз ҳайати соҳибони майдон Муҳсин Рӯзиматов ва аз тими меҳмон Баҳодур Гаримадов муаллифи гол гардиданд. дар дақиқаи 45-уми қисми дуюм Алиҷон Ниёзов футболбози дастаи меҳмон бо як зарбаи нишонраси худ ҳисобро 1-2 намуд. дар дақиқаи 49 футболбозони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш дар дохили ҷаримагоҳи хеш ба қоидаситезӣ даст заданд ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷарима 11 метраро капитани дастаи Соро Шаҳоб Мирзоев бехато иҷро намуд ва ҳисоб 2-2 гардид. дар ин бозӣ маҳз Шаҳоб беҳтарин бозингар дониста шуд. дар дақиқаи 62-юми дидор дарвозабони дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш Анушервон Қурбонов пас аз дашном додани довар бо корти сурх муҷозот гардид. ҳамчунин довар сармураббии дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиш Ҳасан Раҷабовро ба хотири аз минтақаи техникӣ даста берун ва дохили майдон даромаданаш бо корти сурх муҷозот кард. соҳибони майдон аз як нафар кам мондани рақиб истифода намуда дар дақиқаи 68 голи пирӯзиоварро заданд. ҳамчунин дар дақиқаи 71 Беҳрӯз Гулмаҳмадов бозингари дигари дастаи меҳмон баъд аз гирифтани корти зарди дуюм бо корти сурх муҷозот шуд. пас аз уштаки довар ва анҷом ёфтани дидор якбора футболбозони ҳарду тим ҷангу хархашаро бардоштанд. боиси таассуф аст ки дар футболи кишвар махсусан миёни наврасон чунин ҳолатҳо ба назар мерасад. ба иттилои роҳбарияти лигаи кӯдакону наврасони федератсияи футболи Тоҷикистон танҳо дар соли 2020 дар қаламрави кишвар беш аз 10 семинари омӯзишӣ барои мураббиёни футболи кӯдакону наврасон дар мавзӯи меъёрҳои рафтори бозингарон ва мураббиён дар футбол баргузор шудааст. шахсони масъулро мебояд ҳар чӣ зудтар ин камбудиҳои ҷойдоштаро бартараф намуда шахсони гунаҳгорро ҷазои сазовор диҳанд, зеро дар сурати идома ёфтани чунин ҳолатҳо миёни наврасон ин ба нафъи кор нахоҳад буд, чунки маҳз онҳо ояндаи футболи меҳан мебошанд.